ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷе. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 13 декабри соли 2021 1000 рубл 153 сомониву 20 дирам, $100 1129 сомониву 51 дирам. Дар имрӯзанавормон 14 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо аз 55 000 сомонӣ сар мешаванд. Якхонага, духонага, сехонага, чорхонага, ҳавлӣ, замин ҳама вариантҳо дар имрӯзанавормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар кора. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Киров, Мясомолпром, рӯ ба рӯи заправкаи Абдулло. хона 12 сотиқ замин дорад, зиёда аз 50 ниҳоли мебадиҳанда дорад. Дарун ва берунаш нав ремонт кардагӣ, свет 100%, обуш ва водопровода дар даруни хона ва дар ҳавлӣ 100% дорад. боз як бочкаи оҳании атсинкови 2 тоннага об дорад, 2 тоннага об запас ҳаст. мебел, кондитсионер, термос, холодильник, қолинҳош ҳамаш ҳамин сол харидагӣ часпондагиянд. хона бо ҳамаи ҳамин чизҳо фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомонӣ. срочна сум дар корай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. номерои 0432 WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайонда, доми 5, квартираи 4, 46 метри квадрати мебошад. ду хонага бо ҳамаи чизу чорашқатӣ. дар наздикии хона супермаркети Амид, мактаби 8, дута садики 19 ва 11 наздик аст. ресторани Равшан, больницаи табибони Шавқат ҳамаш наздик. пушти больницаи муолиҷавии Мунаввара. аз ҳар ду тарафи хона раҳи калон мебошад. маршруткаҳош ба тамоми шаҳр меравад. хонаи фурӯшӣ срочна, ремонти хона навай, документош 100%, а ягон чӣ қарздор нест. дар дуюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи дом 4 этажа мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 5403 WhatsApp доранд. нархаш $23000 арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 6 сотиқ замин, кладка дора, 4 хона, коридор қатӣ. дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Ултабус, наздикиш да мардум зиндагӣ мекунад. свет ҳаст, обдуртаракай. документош 100%, нархаш 55 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Зарафшонда қарор дорад. кӯчаи Нусратулло Махсум, дар 11-ум ошонаи бинои новостройка, ду хонага бо масоҳати 57 метри квадратӣ. хона сертификат дорад ва нархаш бошад 320 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 0044 WhatsApp мебошанд. дӯстони азиз, WhatsApp доранд. марҳамат, аз номи канали Дом Тиҷе гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Тағоёбод, 5 сотиқ замин, 3 дар хона, баня, оғил ҳаст. аз раҳи калони Ёвон Кӯйбеш 700 метр дур мебошад. об, свет ҳамаш садай. нархаш 150 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Роҳатӣ, обши заминаш 6 сотиқай, 3 дар хона, душ, кухни дар даруншай, комплекти евроремонтуш қатӣ. фақат фасад мондагиай халос. свет дорад ва водопровод дар даруни хона. хона дар пеши раҳи калонай. бо алоҳида дар бари хона ошхона кардагӣ тайёраишанд. нархи хона $30,000 бо арзон ҳам мешавад.
документош ҳама садай, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране, рақамҳои Россия барои алоқа, марҳамат, WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, воқеъ дар даруни дачаҳои Гургон. ду дар хонаи 6x3 кухнӣ, баня, дар дарунаш ремонти миёна, 6 сотиқ замин дорад, каме ноҳамвор мебошад. Хона худаш дар баландӣ ҷойгир аст, гирду атрофаш васеъ. Барои гову мол кардан қулай, аз даруни шаҳр 1,5 километр буда, об дорад, ҳам ба пушташ канали об мерава, ҳам ба турба меояд. хона барои зиндагӣ кардан 100%. хай бо занг занед, биёед бинед, нархаш 100 000 сомонӣ, бо барои ремонташ савдо мекунем. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране, WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 400. дӯстони гиромӣ, ин хонаро як чанд рӯз пеш дар эълон мондагӣ будем, лекин мутаассифона соҳибаш номерҳои корнамекардагиро рӯй кардагӣ буданд, хато шуд. барои ҳамин айсари нав дар эълон мемонем бо номерҳои нав. дар 8 сотиқ заминаи 4 дар хона, як баня, хонаи баракай, ремонти дарун 100%, берун 70%, об, свет, фундаменти гирди замин ва фундаменти хонаи калон, 3 хона ва як баня, як веранд дорад. хона дар қарибии мактаби калон ва кӯчаҳош асфальтае. нархаш 100 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. рақамҳои наваш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. Ориентир автобаза 2729 больницаи ЖД. 4 хонага мебошад бо масоҳати 96 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои советӣ. худи дом аз 9 ошёна иборат аст. қафои ресторани Шикорчӣ. нархаш $57,000, арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране, WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. 2 хонагам бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 3 ошёнаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад. доми кирпични 4 этажада ҷойгир аст дар ҷои беҳтарин, 14 микрорайон. хонаҳо, ҳоҷатхона, баня ҳамаш ҷудо. нархаш 215 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 3 хонагам бо масоҳати 56 метри квадратӣ. барои 3 хонага ин масоҳат камтар майда мебошад. дар 4 ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. хона ремонт дорад. соҳибаш мегӯяд ки дар ҷои беҳтарин, гимназия, садик, донишгоҳ дар наздаш, балкон дорад. имкони арзонкунӣ дорем. доми 9 этажа, лифт дорад. хона дар 4 этаж. хонагиётон қатъи маслиҳат кунед, баъд занг занед. нархаш 275 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар дӯстии халқҳо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 хонагам бо масоҳати 45 метри квадратӣ иш ва апшемайдаи бадай дар 2 ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона ремонт дорад. дар ноҳияи Фирдавсӣ 2 хитои бозорда. ҳама шароиташ нағз. маршрути 7, 33, 8, 14 ва 5 аз назди хона мегузарад. мактаб, садик, адел, масҷид дар назди хона бо савдаам мешавад. нархаш 245 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, як хонагам бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 3 ошёнаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар гидраи зол. соҳибаш мегӯяд ки бо таъмири олӣ ва тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар наздикии хона мактаб, боғчаҳои кӯдакона, супермаркет ва ғайраҳо ҷойгиранд. бартарият, нархи дастрас, таъмири олӣ, на он қадар дур аз роҳи асосӣ.
бо тамоми чизу чораш. Танҳо даро ва зиндагӣ кун. Дорои кондитсионер, телевизор, холодильник, стиралка, термикс. барои гирифтани маълумоти бештар ба рақамҳои муайяншуда муроҷиат намоед. Viber, WhatsApp, имо дорад. нархаш 170 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Ду хонага бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад, агарод ҳам дорад. нархаш 180 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар автобаза. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шумода худо нигаҳбонтон бошад.